ҳукумати Русия ба Кумитаи ҳолатҳои изтирории Тоҷикистон ба маблағи умумии $500,000 11 адад таҷҳизоти махсус ва мошинҳои лозимаро барои наҷотдиҳӣ тақдим кард. ин ниҳоди Тоҷикистон зимистони имсол ба ҳангоми тармафарӯии зиёд ва масдуд шудани роҳҳои кишвар бо камбуди таҷҳизоти наҷотдиҳӣ мувоҷеҳ гардид. дар пайи ин офати табиӣ дар минтақаҳои кӯҳӣ 28 нафар ба ҳалокат расид. ҷасади 2 нафарро наҷотдиҳандагон муддати 17 рӯз ҷустуҷӯ намуданд. наҷотдиҳандагон ба таври шабонарӯзӣ фаъолият карда маҷбур шуданд ки барои ёрӣ сагони бӯйгирро аз вазорати корҳои дохила даъват кунанд. низомиёни пойгоҳи 201 Русия бемористони саҳроӣ ташкил намуда бо баъзе лавозимоти ҷустуҷӯӣ кӯмак карданд. мошинҳои барфдозакунӣ аз ҳар куҷо оварда шуд. В этом году из-за обильного снегопада имсол бинобар барфбориҳои зиёд фаромадани беш аз 720 тарма сабт шуд. мутаассифона ин офати табиӣ дар пай қурбонӣ низ дошт. бо кӯмаки қабл аз ҳама ҳукумати Тоҷикистон ва созмонҳои байналмилалӣ мо тавонистем оқибатҳои офати табииро ки дар 3 моҳаи аввали соли ҷорӣ рух дод комилан бартараф кунем. усилиями, в первую очередь, правительства Республики Таджикистан, мы сегодня можем сказать, что полностью устранили все последствия тех стихийных бедствий, которые имели место в первом квартале этого года. ҳамчунин дар чаорчӯби лоҳия ба Тоҷикистон ҳавопаймоҳои бесарнишин барои мушоҳидаи маҳаллаҳои фалокати табиӣ, ҷустуҷӯи зарардидаҳо, гумшудаҳое ки зери барф монданд ва таҷҳизот барои тоза кардани селу санг тақдим карда мешавад. Есть программа, уже о ней было сказано. барнома вуҷуд дорад ва дар борааш аллакай маълумот доданд. он барои пуриқтидор шудан дар қиболи офатҳои табиӣ аст ва муваффақона амалӣ мешавад. ҳоло ин марҳилаи аввал аст. ба ҷуз ин баргузории чорабиниҳои мухталиф барои омода кардани мутахассисони Кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ дар назар гирифта шудааст. шумо медонед ки дар Русия академияи омода кардани мутахассисон дар ин бахш амал мекунад. ҳамчунин расонидани кӯмаки усулӣ низ дар планируется методическая помощь, другая практическая помощь. кӯмаки фаннии Русия ба Кумитаи ҳолатҳои изтирории Тоҷикистон дар чаорчӯби бунёди боварии Созмони Милали Муттаҳид сурат гирифта маблағи тарҳ дар маҷмӯъ $1,650,000 амрикоиро ташкил медиҳад.